ба ҳама тамошобинони канали Тафаккур ТВ. Бори дигар шуморо ба ин шабака хушомадед мегӯям ва хело боз шуд ки мо дар ин шабака наворҳои худро нагузоштем ва ба бисёре аз он нафароне ки пеш ба ин шабакаи мо ҳамроҳ шуда буданд маълум буд ки мо баъзе наворҳои илмӣ, наворҳои ҷолиб карда будем ва мутаассифона қариб гумон мекунам охирон наворе ки мо карда ба ин шабака гузошта будем зиёда аз 10 моҳ пеш буд. баъзе мушкилиҳо буду. хуб беҳтараш муҳим он аст ки мо баргаштем ва бо як фикраву, бо як эҷодиёту, бо як илҳоми нав. ба бисёри шумо ҳам маълум аст ки мо наворҳои илҳомбахш доштем, яъне барои он буданд ки яъне шояд каме моро илҳом диҳанд. ва ба ҳамин хотир низ мо баргаштем ва хостем ин дафъа як лоиҳаи наве пешниҳоди тамошобинон кунем. ин лоиҳа шояд ба шумо писанд ояд, шояд на. дар рафти наворҳо, дар наворҳои оянда ин худ маълум мешавад. чанде пеш навореро дар як шабакаи дар YouTube дида будам ва он маро хело ҳам илҳом бахшид ва хостам ки ман низ навор карда пешкаши тамошобинон, пешкаши ҳама нафароне ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастанд ё ки вақти худро барои дидани наворҳо мегузаронанд, ман низ пешкаш кунам. ва ин идея чӣ буд? ҳангоме ки навореро дар шабакаи голос мигранта тамошо кардам, ин навор суханронӣ шабакаи голос мигранта ҳамроҳи устод Саидмурод Давлатов буд. гумон мекунам ки зиёде аз тамошобинон аллакай нафароне ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз он ҷумла дар YouTube фаъол ҳастанд, онҳо низ ин наворро диданд. ман низ яке аз нафароне будам ки ҳамин наворе ки бо ҳамроҳи устод суҳбат мекарданд хеле як навори илҳомбахш, хеле як наворе буд ки дар ҳақиқат ба мо таъсир дод. намедонам барои дигарон чӣ гуна аст, аммо шахсан барои худи ман он хеле таъсирбахш шуд. пеш аз ин дар бораи устод маълумоте доштам, на он қадар кофӣ буд, аммо каме маълумоте дар бораи он кас доштам. аммо баъд аз тамошои ин навор ва ташаккур мегӯям ба он бародаре ки ин меҳнатро карданд ва дар ҳақиқат он нафар ғамхор ҳастанд, барои кӯшиш мекунанд ки каме ҳам бошад кӯмаке кунанд барои бародарони муҳоҷир, барои ҳама он нафарони тоҷикистонионе ки дар дохил ва хориҷ аз Тоҷикистон ҳастанд. ва ин дафъа низ шояд ки ҳамон кас сабаб шуданд ба хотири мо ва барои илҳом бахшидани мо. мо низ дар ин дафъа баъд аз тамошои он навор ки хеле як таъсирбахш буд, яъне бояд ки ҳаётро тағйир дод, бояд ки дар ҳаёт чизе кард ва бояд ки дар ҳаёт як нафаре шуд ки фоидаат ба худат ва ба дигарон аз он ҷумла ба оилаи худат расад. ва ман низ як қарор гирифтам. якумин чизе ки дар он навор гуфта шуда буд ин яъне ёфта хондани китобҳои устод Саидмурод Давлатов. ва ман низ ин гуна кардам ва рафтам ба мағозаи китобфурӯшӣ ва ин китобро дар он ҷо харидорӣ кардам. гумон мекунам ки зиёде аз шумо аллакай дар бораи ин китоб маълумот доред ва ҳангоме ки ман ин китобро бори аввал хондам, аллакай дар вақте ки мобайни китоб расидам, дар мобайн ними онро хондам, аллакай идеяҳо, фикраҳо дуруст аст ки дар як бор хондан ҳечиро маълумоти кофӣ ё маълумоти пурра намегирӣ, аммо вақте ки китобро хондам ба сарам як фикра, як идея нав афтид. шояд ки ҳамон идея муфид бошад, шояд ки ҳамон идея барои худ, шахсан барои худам ва барои он нафароне ки мумкин ки фикр кунанд ки ҳамин беҳбудие дорад, мумкин ки намедонам боз фикраву пешниҳодҳои худашонро дар оянда ё ки дар ҳамин наворе ки ман мекунам метавонам пешниҳод кунанд. хулоса кардам ки ман дар ҳамин шабака як лоиҳаеро бо номи шархи китобҳо, яъне хулоса намудани китобҳо мекунам ва якумин китобе ки мехоҳам шурӯъ кунам аз ҳамин китоб аст албатта. ва баъдан яъне фикраи ман чӣ гуна аст? мехоҳам ки барои зиёде аз нафарон шояд ки масалан каме китобхонӣ мушкил бошад ё ки барои баъзе нафарон мумкин ки вақт надоранд ки шита китоб хонанд ва имконе доранд ки навор тамошо кунанд. ба ҳамин сурат ман хостам ки ҳар як китоберо ки хондам хулосаи онро ба чанд навор тақсим карда, фарз кардем агар ҳамин китоби ман ва пулро хулоса кунам, шояд дар як навор дар боби якум, дар қисмати якумаш дар 2-3 навор як китобро хулоса карда
пешниҳод ё пешкаши ҳамаи он нафарон дар YouTube ва дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ кунам ва гумон мекунам ки бо ин роҳ метавонам як саҳми хурдеро низ барои дигар нафарони хоҳишманди илм, дигар нафароне ки кӯшиш мекунанд як чизи навро ёд гиранд, шояд як аз тарафи ман як саҳме, як кӯмаке шавад. Дар аввал мо шурӯъ мекунем аз китоби ман ва пул ва баъдан мебинем ки лоиҳа чӣ хел меравад. хуб, агар ин навор ба шумо писанд омада бошад ё ин ки ягон фикраву, ягон роҳҳои наверо мехоҳед пешкаш кунед, албатта, ё ин ки ягон фикре доред, албатта онро дар зер нависед ва шумо инчунин метавонед ки ба мо низ мактуб ирсол кунед. ва агар ин ба шумо писанд омада бошад, мо низ кӯшиш мекунем ки ин лоиҳаро тезтар анҷом диҳем ва ҳам барои худ фоида гирем, яъне аз вақте як нафар мефаҳмонад ё як нафар хулоса як чизро ба дигар нафарон мегӯяд, ба ӯ албатта як дар хотираш сабт мешавад ҳамон чизи гуфтааш ва он чизе ки дар хотираш ҳаст ҳамонро хулоса мекунад. ва мо низ ҳамин нақша ё ки ҳамин лоиҳаро дорем. агар ин писанд бошад ё ин ки фикр кунед ки ин кори дуруст аст, марҳамат пешниҳод кунед, фикраи худратонро нависед. то наворҳои оянда бо шабакаи мо бошед ва наворро ба дигарон низ фиристед.